салом бародарон, хушомадед ба канали Азам блог. Дар ин ролик дар бораи 10 ҳодисаҳое гап мезанем, ки агар камера намешуд, шояд ба ин ҳеҷ кас бовар намекард. Як чое кабуд кунед, нишинед, ба ҳазур тамошо кунед. Рафтем. дар ин ҷо ба тарафи хонаи ин мард касе санг мепартояд. Ӯ фикр мекунад, ки кӯдакҳо дар берун бозӣ карда истодаанд, вале не, ин кӯдак набуд. вақте ӯ камераро мегирад ба берун мебарояд, нигоҳ кунед бародарон, ки ин кӯдак нест. Ин кадом махлуқ аст? вақте ки ин мард камераро наздик мебарад, ин махлуқ ба рӯяш санг мепартояд. нигоҳ кунед бародарон, ин ба кӯдак тамоман монанд нест. ба гуфтаи шумо ин чӣ аст? ин ҳодиса 3 сол пеш рух дода буд. вақте ки ин видео ба интернет афтод, саволҳои бисёр пайдо шуданд, вале ягон кас ҷавоби аниқ нагирифт. баъзеҳо мегӯянд ин космический корабль, яъне киштии инопланетино аст, ки дар киноҳо фақат медидем. ин ба картинка ё супермонтаж монанд нест. нигоҳ кунед бародарон, ки ин киштӣ оҳиста оҳиста тоб мехӯрад, гӯё ки аз поён бо одамо додугирифт карда истода буд. дар ин ҷо марде бо номи Томас Франк нисбишабӣ садое мешунавад. ӯ камерашро гирифта ба берун мебарояд, вале фикр намекард, ки дар камераи ӯ причелес, яъне инопланетян меафтад. ин ҳодиса дар штати Агая дар шимолу шарқии амрико рух медиҳад. марде дар мошин савор мерафт, ногаҳон нигоҳ кунед, ки ба камераи ӯ чӣ меафтад. ин ашёи дарози борик худ ба худ парвоз мекард. агар шамол гӯем, ба фикрам, ки хато мекунем, барое ки наход шамол ин қадар вақт ин ашёи номаълумро дар ҳаво нигоҳ дорад. соли 2011 дар Япония сунами, яъне обхезӣ мешавад. шахсе ин ҳодисаи табииро ба навор мегирифт. ногаҳон ба камераи ӯ як ҷисми сафедпӯш меафтад, ба мисли рӯҳ. ӯ дар як лаҳзаи кӯтоҳ пайдо мешавад ва боз нобуд мешавад. бисёриҳо гуфтанд, ки ин ҷон, яъне рӯҳи одам аст, рӯҳи ҳамон одаме, ки дар ана ҳамин обхезӣ вафот карда буд. ин ҳодиса дар Хитой рух дод. нигоҳ кунед, ки дар осмон аввал як шар ба мисли афтоб пайдо мешавад, баъд 2 то мешавад, баъд 3 то мешавад.
дар ин ҷо видеоблогерон дар нисфишабӣ қурбақа меқабиданд. Бале, медонам ки хандаовар аст, лекин аз ростӣ онҳо қурбақа меқабиданд. Вале ногаҳон нигоҳ кунед ки ба камераи онҳо чӣ афтод. дар нигоҳи аввал ба чашм ягон чизи аҷиб наменамояд, лекин агар камераро оста кунем, ба ана ин ҷо нигоҳ кунед. дар ин ҷо дар камера як чизи аҷиб меафтад. Нигоҳ кунед ки ин ашё парвоз мекунад. агар инро квадрокоптер гӯем, яъне вертолётҳое ки дар ҷашну маросимҳо барои камеракунӣ, шояд хато кунем, барое ки ба квадрокоптер он қадар монанд нест. ин ҳодиса дар Краснодари Россия дар баҳри Сиёҳ рух медиҳад. шахсе бо номи Михаил соҳилро ба навор мегирифт. Ногаҳон ба камераи ӯ як махлуқи нисфаш моҳӣ, нисфаш одам, яъне русалка меафтад. ба ҳамин роле ки мо ба анҷом расид, дастгирӣ кардана фаромӯш накунем бародарон. Дастгирии шумо пешравии мост. Хайр, то боздид, дар паноҳи худо бошед.